Салому алейкум. Шаҳрда газават карда, таксават карда кор кардам. Гаи маън мекунам. Мега бобо ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунам. Мега ҳуҷҷатҳои такси кор карданта пешниҳод кун. Мегум абачам надорум, ягон гуноҳ кардем. Мега бале, қонунвайронкунӣ мебарем, мошинта маҳкам мекунем. Бо гирьяву нолаву бо мошини боборо маҳкам карда гуфтам мегирӣ. Вақте ки мо шуморо ҳурмат мекунем, шуморам бояд мора қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро бояд ҳурмати эҳтиром кунем. Гапи маъқулда чӣ мегӯӣ? Ягон леса, ягон гаӣ, ягон коргари давлатӣ ҷурагӣ надора. Бояд қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя кунему сарбаландона кор фаъолият кунем. Зиндаву сарбуланду хонаобод бошед бародарони қандам.